Нигоҳ кун, ки ғам даруни дидам чӣ гуна қатра қатра об мешавад, чӣ гуна сояи сиёҳӣ саркашад асири дасти офтоб мешавад. Хуб, шумо аз аввалин ҳунармандоне будед, ки вобаста ба ташкили, гӯем, як кӯча ё хиёбоне, ки барои ҳунармандон мехоҳанд дар Тоҷикистон, масалан, таъсис шавад, шумо садо баланд кардед. Фикр мекунед, то куҷо таъсиси ҳамин гуна хиёбон дар Душанбе имрӯз зарур аст? Мардум ин хеле одатан, табиатан як одате дорад, ки чизе зебоиро дӯст медорад. Дар марказ мардум ҷамъ мешаванд, мехоҳанд, ки рӯзашон, шомашон хуш гузарад, мехоҳанд, ки ҳамсӯҳбат шаванд, ҳамдигарро бинанд. Ва ин як нуқтаи дар маркази ҳаст, ки, масалан, ҳар як инсон медонад, мешиносад ва албатта дар ҳамун нуқта ҳамдигарро пайдо карданашон мумкин. Ва агар кӯчаи хиёбони эҷодӣ дар он ҷо мешуд, хеле хуб мешуд. Город лучших поэтов, певцов, мастеров и поток караванов твоих был в почете всегда, и сейчас, и тогда. Блеск зари куполов голубых. То куҷо имрӯз, масалан, барои худатон шароит фароҳам аст барои баромад кардан, барои рушд ёфтан, барои муаррифӣ Албатта, кардани ҳунари? Ҳамчун ҳунарманд ман хеле мехостам, ки имконияти зиёдтар дошта бошам барои ҳунарнамоии эҷодияти худ, лекин чӣ тавре ки тоҷико мегӯянд, курпа ба нигоҳ карда поя дароз дароз мекунед. кунед. Бале. Ва албатта ҳамин дарозӣ мехостам, ки дарозтар. Мехостам, ки дарозтар бошад. Ин зиндагӣ аст, набояд ҳама мардум туро дӯст дошта бошад. Касе дӯст медорад, касе не, ин ихтиёри худашон. Лекин аввал ту бояд худатро дӯст дошта бошӣ, лекин дӯстдории дуруст, дӯстдории ин хеле ваҳшӣ ё ҳавоӣ не, дӯстдории дуруст. Из репертуара Джорджа Бенсона. Ну, мне всегда нравилось что-то такое сложное. И такое я этим заразила вот музыкантов. Думаю, что мы сейчас вам эту песню споем. There I go, there I go, there I go, there I go. Pretty baby, you are the soul that slips my control. Such a funny thing, but every time I'm you, I never can be. You give me a smile and then I wrap up in your magic. Music all around me, crazy music, music that keeps calling me so very close to you. Turns me your slave. Шумо аз камтарин нафароне ҳастед, ки, масалан, тавонистед ба як бемории хатарнок, гӯем, то ҷои марговарам, масалан, пирӯз шавед. Ва ҷое ҳам шунида будам, ки гуфтед, ки масалан, шумо ҳамин андеша доштед, ки шояд ҳамин худатонро зиёд дӯст намедоштед ва ба ҳамин беморӣ шумо гирифтор шудед. Мумкин, дар дил ягон чизе дошта бош дошта будам, ки, масалан, касеро набахшидам ё хеле зиёд кор мекардам, бисёр монда мешудам ва нисбат ба худ раҳм намекардам. Бераҳм будед. Бераҳм будам. Баъд мумкин ягон фикри бад ё ягон чашми бад ё ҳасуд ё туҳмат буд ба тарафи ман. Ин аз ин чиз гурехта намешавад, чунки мо ҳунарманд ҳастем, мо намоён ҳастем ва зиндагии мо намоён аст. Ин хеле осон нест. Ва ман як чиз ба як чизро гуфтаниям: ман аз ҳамин чиз, чизе ки аз сарам гузашт, шукри Худованд мекунам, барои ин ки агар ҳамин воқеа намешуд дар зиндагии ман, ман ин қадар китоб намехондам, ман ин қадар ҳозир Аз болои рушду равнақи худ кор намекардам. Шукри Худованд, ки ман қадам ба қадам ба пеш рафтам. Масалан, дар зиндагии мардум агар ягон воқеа намешуд, ҳама вақт ҳама чиз хуб мешуду зиндагии зебо, хел одам ягон қадам ба қадам ба пеш намерад, ҳама вақт ақиб мерад, ҳеҷ кай пешравӣ намешавад. Хеле мардум баъд зиндагишон оҳиста оҳиста бад шуда мегирад. Ин нодуруст аст. Вақте ки Худо ягон проблемаро ба мардум мефиристонад, яъне ки мо бояд дигар хел назар кунем ба ҳамин чизҳо, ба ҳамин ночориҳо, ҳамин хел назар кунем, ки чӣ тавр ман метавонам ҳамин чизҳоро аз худ карда ва иваз карда, чизе ки дар ҳамин зиндагӣ дар вуҷуди ман нодуруст аст, дар фикри ман нодуруст аст, ки ҳамин хел аҳвол афтида, мо бояд ҳаракат кунем, ки ҳамин имконият пайдо кунем, ки ҳамин ночориҳоро нест кунем дар зиндагии худ. Ва ин яке аз кори беҳтарин аст. Ин як зина, як зина, як зина боло меравед. Ташаккури зиёд барои як чунин суҳбати хеле ҷолиб, ки хеле роҳат бурдем воқеан аз суханрониҳои шумо ва як дунё лаззати маънавӣ гирифтем, энергияи мусибӣ гирифтем. Нигоҳ кун, ки ғам даруни дидам чӣ гуна қатра қатра об мешавад, чӣ гуна сояи сиёҳӣ саркашам асири дасти офтоб мешавад.